Ассалому алайкум бародаро. Чиқадар ки дар видеои гузашта гуфтагӣ будем ки мо ҳар моҳ видео снимат мекунем шоти фоидаи криптовалюта. Яъне ки мо дар видеои гузашта касе видеоро дидагӣ буд дар канали Business TG ҳамин видеора ки даромади криптовалюта мо $1000 криптовалюта мехарем ва нишон медиҳем ки дар муддати 1 сол чиқадар мешавад фоидаи мо ҳамин криптовалюта. Ва мо гуфтагӣ будем ки ҳар моҳ мо нишон медиҳем ки уже чиқадар шуд фоида ёки залал. Криптовалюта бародарон гуфта намона ки толка фоида дорад, дар ҷо метавонед шумо минус дабаред, агар ки кора хуб нафаҳмед. Дар сармоягузорӣ якчанд роҳҳо ҳастанд. Фақат мо дар бораи сармоягузорӣ дар криптовалюта мегӯем, яъне инвеститсия дар криптовалюта. Дар ин ҷо чӣ роҳҳо ҳастанд барои пул кор кардан ёки зиёд кардани пуло. Роҳҳо шашмо метавонед ки дар барномаи ман сармоягузор омада бинед. Чанд роҳҳо ҳастанд. Аксия, облигатсия, фонд, металл ино дар бозори биржа дохил мешаванд, ки дар криптовалюта нестанд. Мавзӯи криптовалютада метавонад ки спот торговлӣ бошад ё ки стратегияи дарозмуддат, савдои дарозмуддат бошад, ки айни ҳол мо нишон медиҳем именно дар мавзӯи сармоягузории дарозмуддат. Монетое ки мо аллакай харидагӣ будем, дар ин видео гуфтем. Дар ин ҷо бо чӣ метавонад дохил шавад? Метавонад мавзӯи P2P дохил шавад дар криптовалюта, ки яъне ки як роҳи пул кор кардан ёки мегӯем ки зиёд кардани капитал. Дигараш мавзӯи NFT, мавзӯи дигараш мавзӯи IPO тестнет, якчанд мавзӯъ дохил мешавад, то есть 5-6 роҳҳо ҳастанд, даже зиёд. Мо инҳоро бисёрша метавонем ки чиқадар гуфтем дар барномаи ман сармоягузор, ссилкаша дар таи видео мемонад, дар омада шинос шавед. Имрӯз мебинем, нишон медиҳем портфеле ки мо моҳи гузашта харидагӣ будем, ки чӣ шида дар портфели мо. Мо чиқадар гуфтем, фақат дар бораи минусош намегӯем, минусошам мегӯем. Ва пеши ки сар мекунем, нишон медиҳем портфела, нигоҳ мекунем ки портфели мо ай моҳи гузашта мо $1000 харида будем, ҳозир $840, яъне ки мо $157 минус дем дар муддати як моҳ. Бародаро, чиқадар гуфтем сармоягузорӣ фақат плюс надорад, минусҳоам дорад. Шумо метавонед дар барномаи ман сармоягузор, касое ки барномаро доранд, дар омада боби як шахонем бесплатна бародаро, боби як без сума. Дар ин ҷо шумо мефаҳмед ки сармоягузорӣ барои кадом одамон метавонад сармоягузорӣ кунад ва ба кадом пул қатъи. Дар боби як ҳамаш омадагиай фаҳмондагием, чотка нависдагиам метавонем бихонем барои чии сармоягузорӣ хутон нигоҳ кунем. Дар ин ҷо омадагиам хеле пунктҳо ҳастанд, ки қонунҳои асосӣ барои сармоягузорӣ нигоҳ кунем. Қонуни якумаш, сармоягузорӣ ба пули қарз сар накунем. Дар ин омада ба пуле ки қарз мекунем сармоягузорӣ накунем. Ин ҷо омадагиай ҳамаш фаҳмондагиай чотка барои чӣ. Мо як дароз накашем, мавзӯи худмона бигирем, метавонем хутон дар омада бихонем, даим қонунша нигоҳ кунем. Ба пули миша гуфтагиай ки пуле ки дар ҳолате ки шумо қарз дорем, дар ин ҳолат сармоягузорӣ накунем. Хубтараш одамо баъзеҳо менависанд ки ман метавонам пул қарз кунам, ки ман қарз дорам, чӣ кунам ки сармоягузорӣ кунам, аз қарз халос шам. И роҳи халосии шумо нестем бародаро. Хубтараш ба қарз сар накунем ва қарздорам бошем ин кор накунем, ёки роҳи дигараш. Инҷа қонуни сеюми асосиш барои одамое ки агар ки шумо 50-70% портфелтона полностью, яъне ки минус дабаред, шуморо волноват накунад, ёки бигем ки ба тоҷикӣ чӣ мегӯянд, агар ам пулотона гум кунед, шуморо дилтон назана барои 50-70%, шумо дар ин ҳолат метавонед ки сармоягузорӣ кунед. Не ки агар ки шумо 50-70% пултона даст мисол минус рафтем, ҳозир мо мефаҳмонем ҳамаша минус рафтем, шумо бигем ки дилтон бизана барои 50-70% сумтон, ки ои гум шудагӣ нестай, ои мефаҳмонем чӣ хел. Яъне ки чиқадар гуфтем, аллакай мо дар ҷоз нишон додем 15% минус дем дар як моҳ, якем и охир нестем, ҳозир и минус несте, барои ки мо нафрохтагием ягон чиза портфели моай метавонад ки плюс даравад то охири сола, ёки моҳи дига мебинем аллакай плюс рафтагием. Сармоягузорӣ ҳамин хелай худаш метавонад як моҳ плюс рава, як моҳ минус рава. ҳозир нишон медиҳам, нигоҳ кунед ки аввали моҳе ки мо харидагӣ будем портфел, дар видео дига метавонед тамошо кунед ки кадом монетаро харидагӣ будем. Дар ин ҷо ҳамаш ҳастен нишон медиҳем. $1000 буд. $1000 мо харидагӣ будем дар равна числаи якам буд ба фикрам, то есть не ҳафтум буд. Ҳафтум дар харидагӣ будем. Ин числарам числаи ҳафтума. Нигоҳ кунед ки дар $1000 харидагӣ будем. $1000 мо рӯзе мешавад ки $800 мешавад, бо мия $930. Нигоҳ кунед аллакай ки $50-60 дар ҳафташ фарқият мешавад.
882 бо 930 чанд, яъне ки нархи бозор постоянно пасту баланд мешавад, бозор яхела мест. Ва оз нигоҳ кунед ки мо да яъне ки қариб ки $160 минус дем ва бо метавона моҳи дига боло брава мо плюс дошем уже. Ина нигоҳ мекунем ки аз сабаби чӣ поён дай ҳама ринок поён рафтагиай аз сабаби касое ки да курс ҳастанд ва кай медонанд, касое ки поён буда ҳастанд медонанд мо фақат новостиёро мепартоем дар группаҳои на дар группаҳо ки аз кадом сабаб намедонам да шумо мекушоед намекушоед барои записи кардан мумкин накушоед группаҳоро фақат ҷада хабарора мегӯянд ки аз кадом сабаб нархҳо поён рафтагиай чидай на аз ҳисоби сек американская комиссия по цене бумагам ҳамино дар криптовалюта якчанд бирҷаҳоро штраф кардан ҳамин сабаб нархи криптовалюта поён рафт, яъне ки ба ёрат цени бумага гуфтанд, не ки как саҳмия гуфтагиам ва кори баъзе криптобирҷаҳоро дар Америка ман кардастанд, бирҷаҳоро гуфтастанд ки шумо метавонед как цени бумага зарегистрация кунед. Хеле тема отдельная хусусан сабабҳои ай кадом сабаб ринок метавонад поён рава, ай кадом сабаб метавонад боло рава. Шумо метавонед омада барномаро скачат кунед, бо борахон бубияка бесплатна ҳама чиз дошта аз тени бубоша хатон баъдан дар инҷа даже новостиёрам ҳастай, новостиёи чӣ навигариё мешавад дар ринокда мо мепартоем фақат 20 сомон омада метавонед тамошо кунед, хонед просто пайравӣ кунед. Ҷада отзыворам ҳастам бошоти курсо видео ҳастай ҳамаш бесплатна гузошта фақат бо биякда метавонед омада бинед хабарош, просто хабарош бесплатна барои любое время метавонед ки нигоҳ кунед чӣ гап мешавад дар ринок бифаҳмед. Так нигоҳ кунед дар портфели мо кадом монето ҳастай ва кадомаш минуси бисёр рафтагиай. Монети ки яъни ҳол дар мо плюс дар XRP хеле гапа ки мо дар курс мегӯем ки то есть дар курс ҳаст якчанд буда ки шумо ҳамаи сумтона дар як криптовалюта вложит накунед. Барои чӣ? Барои ки вақте ки шумо дар як криптовалюта вложит мекунед ҳама сумтона, вақте ки криптовалюта минус мерава, шумо метавонед полни минус дошавед. Полни. Ҳамин сабаб шумо бояд ки якчанд монета вибр кунед, дар якчанд монета вложит кунед. Барои ин қадар мо чанд монета интихоб кардагем, нигоҳ мекунем ки ай ҳама монете ки айни ҳол прибул овардагиай $11 монети XRP ай ва дигар монетош $2 минус рафтагиай, инаш биткоин $8 ай дига монет 10 монет ҷудо кардагем. Монетои рисковни ки мо гуфтагӣ будем дар видеои гузашта, рисковни монети чилиз, монети PP ай нигоҳ кунед ки қариб 50% инаш 30% минус дорад ва основной минуси мо ҳисоби ҳамин ду монетаи ва ҳеҷ гап не и бо боло мерава мо нафрохтемаш, мо дар минус нестем, барои ки мо яксолаи портфели интихоб кардагим. Нархи бозор метавонад ки боло барава ва метавонед хитон даромада бинед дар любой анализ карда монитора бинед ки чӣ хел ҳаракат мекунад ринок. Боз нишон медиҳем графики любой монета мегӯем метавонад ки дар як сол нархш 90% минус барава дар криптовалюта, бо метавонад ки 90% даже 100-50% плюс барава. Яъне ки агар ки шумо криптовалютаро дар $100 харида бошед, 90% минус барава, шумо $90 минус намеред. Не ки агар шумо криптовалютаро нафрохтед дар ҳолат ждат кардем болоравии ринка, криптовалютаи шумо метавонад ки агар ки гуфтем ки 100-150% плюс барава, шумо метавонед ки аз $100 $500 кор кунед. Ина любой монета метавонем интихоб кунем, монете ки ӯзи бо мекунем монети Solana ай. Нигоҳ кунед ки соли 2020 нархи Solana чӣ хеле мебинед $1 буд 2020. Дар соли 2021 $54 мешавад дар моҳи май. Бо нархи монет поён меям $19. Шумо агар ки дар 54 не 50 мехаридед, 21 мешид, 50% сумтон қариб 50-60% минус мерафт. Баъди агар шумо дар ҳолати ҳаминҷа мехаридед намефрохтед, бо нарх боло мерава, нигоҳ кунед ки $250-260 мешавад нархи монети харидагии шумо. Ин каме хеле. Ҳозир бинед ки агар ки шумо дар ин нархи $250-260 мехаридед криптовалютаи Solana-ро, ҳозир нигоҳ кунед ки ай ҳами точкаи харидагии шумо $11-19 қариб ки шумо минус намешидед дар 90% то ҳозира минус намешидед. Дидем ки чӣ хеле криптовалюта. Яъне ки шумо $1000 шумо ҳозир $100 мешавад. $1000 тон $100 мешавад. Не ки чӣ хеле гуфтем ринок бо абрад наметавонад ки бо боло барава, шумо дар вақти арзонӣ мехаред ва дар ин вақто мефурӯшем уже чанд баробар фоида мебинед. Агар ки шумо дар ҳолати $1 будан 2020 мехаридед, дар ин ҳолат мефурӯхтед 4000 баробар уже зиёд мекардем. Так то метавонед бинед любой монетора, касое ки фаҳмиш доранд дар ринок медонанд, биткоинам нигоҳ кунед, ҳамин хеле любой монеташ
нарх баланд мешавад, $60,000 бо омадагӣ фаромадагӣ $30,000, яъне чӣ ҷо мехаридем 50% минус мерафтем, бо метавонад боло равад. Барои қадар мози харидестем, ожида дорем ки нарх боло равад, дар болорая мефурӯшемш, ба якчанд баробар кор мекунем. Сармоягузории дарозмуддаташ ҳамине ки шумо мехаред, мемонед, меиста ва ожида мекунем видеои дигаре моҳи гузаштада, моҳи ояндада, то есть мо ҳар моҳ дигин портфели ки интихоб кунагӣ будем, чӣ хеле дар видеои гузашта гуфтагӣ будем, портфели дигари монда ҳар моҳ дар $10, то есть 10 монет мехарем $100. иш портфели усреднени мегӯям, усреднени қати, яъне ки баробар кардан, то есть нархи поён қати мо ҳозир ами 10 монет мехарем, дар баъд мекунем, аки ошози шонтона тема мешавад, барои ки видео дарози баъд мешавад, мо ҳозир баъди записи видео мехарем 10 монета ва моҳи дига нишон метиҳем дар видеои дига ки аллакай ҷоз нигоҳ кунед баробара нархшон $84, шам $84, яъне ки мо як рӯза харидагӣ будем, нархҳо ҳама хеле ки зимина кшидагӣ буданд, ҳамо хела. Аммо моҳи дига нигоҳ мекунем ки кадом стратегия зура. Портфели санҷишия бародарон гуфта намона, портфели санҷишия ва мо мехоҳем нишон битиҳем ки дар як сол шумо чанд қа минус намеред ё ки чанд қа плюс намеред. Метавонад моҳи дига ки даромади мо аллакай чанд баробар зиёд шавад. Метавонад ки наоборот бо минус набирем, мекунем мо то охири сола ҳар моҳ якта видео снимат мекунем именно дар ин бораи портфели санҷишӣ. Метавонед тамошо кунед, видеои интересӣ мешавад. Нишон метиҳем ки кадом стратегияш хубе ва чӣ қадар сум мо метавонем ки $1000 кор кунем дар криптовалюта. Так то видеои оянда дар канали Бизнес TG подписатсия кунед, видеоро ждат кунед, видеои ояндаша видео мебурояд. нигоҳ мекунем ки чӣ қадар моҳи дига дар плюсем ё ки минус. Шумо метавонед фикротонро бинависед видеи моҳи дига ки шумо чия айбузор ждат доред, яъне ки нарх поёнравира ё ки болоравира. Ма худам болоравира рынок ждат дорам, яъне ки уже ма ҳис мекунам ки то есть метавонам фикри худам бигӯям ки рынок моҳи дига боло меравад ва мо уже плюс намерем. Фикротон нависед дар коммент ки чӣ мешавад, мо мебинем моҳи оянда. ҳатман мо видеои дигаро снимат мекунем, мегӯем ки фикри ки бинисбати фикри ки не.